Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Боз ҳам назди стора омадагием духтаро. Борои новинка бо овардагиай, баъд бо борои доштан ва ёра ҳамаша акция кадагиай. Марҳамат, ман рақамашона мемонам, касе да доставка дар корай, нависенша доставка дора. Бозори Корвона иҷа, тарафи Тило бозор, 8 дарвоза, 2 қатор, касе ки ҷои стораро намедона. Марҳамат духтаро, инаи двойка ки хичон пуштагиан навз нишон додистиян. Бори нав, нархаш чандай? Нархи 250. 250 сомон ваяй. Двойка, марҳамат. Мана материал шавзимаш мода нишон мети. Бинед. Аҷоибак хушрӯ 250 сомон. Рақамои стораро мемонем. Касе да ки доставка дар корай, марҳамат нависенша, ино бо арзон мешаванд. Бад бинед аз ин расветка дорада? Сиёшам доштай нигоҳ кунед. Хушрӯа сиёшам. Сиёшам аҷоибак. Марҳамат духтаро, двойка бисёр дора. Аями 200 сомон сар када дар ҷои стора шумо двойка меёбена. Ай 200 сомон сар када двойка дорен шумо. Марҳамат духтаракои двойка пуш биёен. Хушрӯа? Беҳад фасон духтаро. Мана борои новинка, и двойкаи новинка. Бад ҳаст бо азана ин двойко. Аз ино тамом шудаги будан бо омад. Картошон причатки устинош. Нархаш чанда? 250 сомон. Бинен чихе хушрӯакай. Аям чандта расветка дора стора. Мана. Касе сафед присида буд, биёен, ана михе ранги сафед ҳастай. Баъд сери будора, на? Серишам хушрӯ. Сери сиёҳ духтаро. Анаи сериш новинкаяй. Мана. Мана. Аҷоибак хушрӯак духтаро. Аз ин сиёҳам ҳастай. Баъд ана ино. Аз ино бисёр мегиранд духтаро присидастиян. Мана то баҳора метонен пушен. Размерори ё стандартан? Стандартан. Рангоша бинен духтаро. Нархаш чӣ хелай? 250 сомонай бо арзон мешавад духтаро. Бинен чихе хушрӯае. Беҳад фасон. Баъд анавай двойкора бисёр прасидан амра нишонитен. Духтаро, ина двойкои гуфтагитон, мехостагитон ҳамаи рангош омадагиай. Омаден наёфтен. Мана. Киртои тагошон ҳамаш базови сиёҳ. Ай болошон ахе костюми удобни вай дора, американка. Мана. Нархаш чандай? 320-ай 300 да метиян духтаро. Хушрӯ айнеким. Ай пеш аҷоибак духтаро. Мана. Аллакай ҳамаи борои баҳорӣ овардаги истора. Аз зира аллакай шумо метонен ёра гирен пушен. Мана. 320-ай 300 сомон дашт пешниҳод мекуна. Анами двойкара. Киртач базвияй духтаро. Сиёҳаи любой чикати мепушен. Ай пеш дига намуди болопушокати мепушен. Мана комплект карда. Хулоса аҷоибот материалакои хушрӯ доран иё. Мана кирто материалош хушрӯвай. Ана баъдан двойка доре набо. Ана ба духтарако инаи двойкоҳо бо омадак дар ҷои стора. Беҳад борои хушрӯ омадаи двойкои фасон. Марҳамат двойкаян ҳамроҳи бурукошо. Нархшон чандай? 250 сомон. Сангои Сваровски. Ман рақамоша мемонам сторара. Касе ки доставка дар корайша нависа. Биёен бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 8 дарвоза, 2 қатор. Ира бинен, и рангшам хушрӯа. Ҳамаи рангош фасон. Мана духтарако. Чихе двойкои хушрӯ барои шумо овардаги стора. Ана қадошон дарози нахчон пуштагиан. Касе да қади дароз дар корай. Ино 350 сом буд. Ҳозир шумо да 300 сомон да метиян. Чандта расветка дора? Аҳа. Расветкои хушрӯ дора. Баъд ваяй бинен аҳамиятен дароза кан қадошон. Мана. Рақамош ҳаст дар рӯи экран. Касе да духтаро дар корай нависенша. Бинен чандта рангои хушрӯ дора. Мана рангои фасон. Беҳад рангакошон хушрӯ. Размерашон чӣ хелай? 48 то 58 размерай.
шоколаднови аям королевский бархча чихе хушрӯ мехарен духтаро ира бинен ай двойка омадай аҷоибот ишам хушрӯ мелки шанел нархшон ай 48 то 58 размер ҳастай на духтаро 350 300 сомонда метиям хушрӯи бадан ҳамаш фасон касе сиёҳ мехост ина марамад ай ҳамаи ҳами рисункҳо сиёҳ ҳастай метавонен ки дархост кунен доставкаам доранд хоҳен биёен ай пеш бинен борошуна мана қадвойкай хушрӯ духтаро и двойкара диден қади дурозуш омад аз и ман авор доштум ина духтарако касоне ки аз и двойка дарозша пристабде марамад омадагиай биёен ҷои стора хушрӯай ҳам сангчӯшон хушрӯай ҳам мана аҷоибак фасон биёен ҷои стора бинен бо айпеш мана бо ҳастай сиёҳуш касе ки сиёҳ пристабу духтаро марамад сиёҳшам ҳастай размеро ҳастан ози ки бор нав омадагиай ҳамаи вайоша меёбен размероша и дигар рангша ана вай бенигиниш чанд сумай дастангитон 250 ҳай 200 сомон 250 200 сомонда метиан чандта расветкая ай инам диден духтаро имсол беҳа двойка модаши духтаро бисёр двойкаи хушрӯ овардан ина манекеноро диден чӣ хеда манекен бо хушрӯа на аҷоибот аям чанд тарангай иҷа дақиқи равшанӣ ёфтобай қа хушрӯ наомадестай наворда леки духтаро ай пеш рангошон хушрӯи бадай мана нархиш чандай 250 сомона 250 сомон бинен чихи хушрӯ мана бамбукай материалш диден духтаро мана тамошобино метавонен омада ай пеш бухтон бинед хоҳен агар доставкатон мекунанд